Ассалому алейкум. Я муроҷиат дорум, намедонам дар ки муроҷиат кунам, не ки муроҷиат мекунам. Сағираи хираям. Бигирене ҷенаҳуй кинене, айба намедонем ба худо. Мо ҳамқа кунак задесем ки сағирои ғариб нисбати ватандӯстдорӣ ва ҳурмат эҳтиром нисбати саркалоно зиёд кунанд. Шумо мегирен риштара қайчӣ мекунен, забонкӯтаҳмон мекунен. И бачаҳако ай вертушкапарира сими сталбара кандан. Бигирен ӯй кунен ба худо. қатъи падару модар, зану фарзанд ёру бародаршон ба нархи дастрас базарид кунанд. Айбай ба худо, бигирен ӯй кунен. Лично ама дамоен ҷен дар кор нест. Надоштум, орзуи доштаншам надорум, не ки бачаҳако ниёз доранд ба амо. Бигирен ӯйш кунен. Медонам ай кор саркалоно хабардор нестанд, не ки дар гӯшон мерасонам иншоаллоҳ. हिंदी जब से दिल के हमल है ये जादू से प्यारे फ्रांसीसी शखलन अरे खाखलीस खाबर फागो शागो çamada xo nahi xo vaqti saxo masona uzbaki bir iki uç asıl bir kere uç nişanlar dışarı yok meriz ke yapları slender anglisi Şöyle gereken lafa kadar babanı bebeğini besini gereken var o every day bu fakir her bin ben de verbin de sablin de kablin de çakin ben de sablin kakao ne gereken Rusi Ja temin ja nie znasz jak to ja basmacia sagere padzie gadane kader de gene bitane Uşkanı bir donuma ama sarko'dan ajijo baba Ассалому алейкум. Соли 2000 ин ҳамин рӯзу усмон ҳама каска. ҳати бати нуни қоқ фамиди тайлоқ нафса ба қабоби манирана ки хиёли қаймоқ хита галонаги ичка намета пенсия пениса зубачиска меги дори претензия ира меган тру раб да этеманако ҷалаб да универи пизда страдати лонаша довталаб розӣ меша ба гапои мане ке бади хуфтан кӯчаги шида гуфтан талпа ба талпа гуфтан тирӯзора намебини чи ба ки дар режими лофи пашми ира хиёли силфиу кадай мебофи шоқайроқа қишлоқи ҷаламантоқшид реперист Кане богу никнейма чист Репитаж кислота, это кислота габ назар Репитаж меҷим бона Истанбул то Кавказа Қадисашка дразам Респект амада души зинда боше нама каска